салом ба ҳама дӯстон. Чӣ шабе буд дирӯз? Чӣ хел бозиё буданд? Вой. Чемпионати клубҳои ҷаҳонӣ аҷаб як шаби девонавор буд. Дастаи Бразилия хеле хуб бозӣ карданд, бо ҷону дил, бо ҳавас, бо рӯҳия. Клуби Арабистони Саудӣ низ нишон дод, ки онҳо ҳоло дастаи заиф нестанд, лекин дастаи Аврупоӣ, ки ҳама онҳоро фаворит ҳисоб мекарданд, якбора аз чемпионат баромаданд. Ана ҳаминро мегӯянд чӣ? Албатта сенсатсия. Имрӯз як барномаи пурмазмун мекунем. Бисёр чизҳоро мегӯем, ҳамаи лаҳзаҳои ҷолибро баррасӣ мекунем. Ростӣ ҳама ин бозиҳоро мо дирӯз якҷоя тамошо кардем дар канали Телеграми ман, дар сифати баланд, бо эҳсосот, бо гапу гуфтугӯ дар вақти бозӣ. Ва имрӯз ҳам ҳаминро давом медиҳем. Имрӯз шом Ювентус муқобили Реал Мадрид, бозии асосӣ, бозии хеле ҷолиб. Агар хоҳед ки ин бозиро дар эфири ман тамошо кунед бо сифати хуб, бо комментария ва бо дигар мухлисон дар вақти бозӣ гап занем, пас ба Телеграм канали ман дароед, обуна шавед ва интизори бозӣ бошед. Бозӣ соати 10:00 ба вақти Москав ва соати 00:00 ба вақти Тоҷикистон оғоз мешавад. Аз даст надиҳед, ман шуморо интизорам. Мо омодаем, биёед якҷоя тамошо кунем. Акнун дар ягон ҷо баъз ошнед, мо бошем сар мекунем. Дар бозии яккашниҳои ҷоми ҷаҳонии клубҳо ду дастаи пурифтихори аврупоӣ, як тими испанӣ ва як тими итолиёвӣ бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Агар дар бораи Реал Мадрид гап занем, дастаи нави Хаби Алонсо то ҳол бо боварӣ аз гурӯҳ баромад. Баъд аз мусовии аввал бо Ал-Ҳилол онҳо ду бозии дигарро бурданд. Хусусан пирӯзӣ бар Пачука таъсирбахш буд. Он бозии испаниҳо аллакай аз дақиқаи ҳафтум бо як бозингар камтар бозӣ карданд. Аммо аз рӯи намоишот дар ҳамин мусобиқа маълум аст, ки Реал дар сохтани бозии худ баъзе мушкилот дорад. ҳоло намешавад гуфт ки ин даста комилан муназзам ва устувор аст. Дар ҳар як бозӣ рақибон имкониятҳои худро пайдо мекунанд ва Тибо Куртуа мисли солҳои беҳтарини худ маҷбур мешавад, ки дастаашро аз гол наҷот диҳад. Вале ҳатто бо ин дар 2 аз 3 бозӣ рақибон тавонистанд бар зидди Реал гол зананд. Ювентус бошад росташро гӯем дар бозӣ бо Манчестер Сити шарманда шуд. Албатта Игор Тудор, ки шартномаи худро бо клуб дароз кард, аз аввал нақша дошт, ки дастааш дифоӣ бозӣ кунад, аммо ин тактика тамоман натиҷа надод. Агар ту намехоҳӣ бо тӯб бозӣ кунӣ, бояд ҳадди ақал роҳҳои равшану машқкардашуда барои гузаштан ба ҳамла дошта бошӣ. Вале дар Ювентус ҳамин чиз набуд. Не контратака, не стандарти хатарнок, ҳеҷ чиз. Дастаи англисӣ пурра ҳукмрон буд. Ҳатто 5 дақиқа набуд, ки Юве тавонад вазъиятро назорат кунад. Сити гӯё тамоми бозӣ бо тӯб буд ва ҳар як чизеро ки мехост иҷро мекард. Гвардиола рост гуфт, маҳз чунин ғалабаҳо ба даста боварӣ бармегардонанд. Барои Ювентус ин бозӣ хеле дарднок буд. 5 гол хӯрдани як гиганти футболи Италия ин зиёд аст. ҳоло бошад ҳавасмандии футболбозони Юве аз ҷумла Мануэл Локателли комилан дигар мешавад. Бо вуҷуди бартарии пурраи Сити, Ювентус 2 гол зад. Якеаш баъди хатои рӯи рости Эдерсон, ки тӯбро ба Тен Купминерс дод, дигараш натиҷаи бозии хуби Кенан Йилдиз, ки аз захираҳо ба майдон баромад. Кенан ба ҳар ҳол яке аз беҳтарин голзанҳои ин мусобиқа аст. Барои ман равшан аст, ки ӯ дар бозӣ бо Реал Мадрид аз дақиқаҳои аввал ба майдон мебарояд. Ва ҳаят албатта аз ҳаяте ки бо Сити бозӣ кард фарқ хоҳад кард. Ман бовар дорам, ки ҳам Реал, ҳам Ювентус имкониятҳои худро барои голзанӣ пайдо мекунанд. Ҳатто бештар аз он онҳо ин имкониятҳоро истифода хоҳанд бурд. Прогнози ман дар ин бозӣ ҳардуи дастаҳо гол мезананд бо коэффисиенти 1/171. интихоби худро шумо метавонед дар 1x гузоред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Флуменсе ин бозиро комилан сазовор буд. Аз аввал то ба охир онҳо беҳтарин даста буданд. Интер ба мисли дастае ки сазовори бурд бошад тамоман монанд набуд. Танҳо 5 дақиқа гузашта буд, ки онҳо аллакай гол хӯрданд. Агар баъзе ҳолатҳо афсай намешуданд, онҳо метавонистанд боз голҳои дигар дар нимаи аввал гиранд. Пас дар охири рӯз дастаи беҳтар бурд кард. Ва ман шахсан бисёр нороҳат мешавам вақте ёд меорам, ки ҳамин Интер Барселонаро аз Лигаи Чемпионҳо хориж кард. Аз он вақт то ҳол онҳо дигар чизе нишон надоданд, ҳеҷ чиз. Ба финали Лигаи Чемпионҳо баромаданд, аммо он бозиам чандон хуб набуд. Флуменси воқеан хеле хуб бозӣ кард. ҳолатҳои зиёд сохтанд. онҳо метавонистанд бештар аз 2 гол зананд. Албатта Интер ҳам имконият дошт, вале бозии онҳо мисли дастаи калон ва ҷиддии аврупоӣ набуд. ин як бозии мувозинатнок буд ва ҳамин чизро мо аз дастаҳои Бразилӣ мебинем. онҳо бо дастаҳои аврупоӣ хеле баробар рақобат карданд. ҳоло Палмерас гузаштааст, Флуменси ҳам гузаштааст. фикр мекунам ҳамин ду дастаи Бразилӣ ба даври навбатӣ мерасанд. акнун рақибони онҳо кӣ мешавад? Албатта ки Челси бо Палмерас бозӣ мекунад, Ал-Ҳилол
бо Флуменсе бозӣ мекунад. Лекин беҳтар аст ки ин дастаҳоро нодида нагиранд. Ба онҳо бо эҳтиром нигоҳ кунанд. Онҳо мисли дастаҳои аврупоӣ бозӣ мекунанд. Бозии дирӯзаи байни Бавария ва Фламенго инро нишон дод. Танҳо маҳорати шахсии Харри Кейн буд ки Баварияро наҷот дод. Агар не, Фламенго имкони воқеӣ дошт. Ҳамин тавр дастаҳои бразилӣ сатҳи баланди бозӣ нишон доданд. Онҳо худро хуб нишон доданд дар ин мусобиқа. Баъд аз ин ҳеҷ кас дигар наметавонад бигӯяд ки Лигаи Бразилия заиф аст. Акнун мардум ба он бо чашми дигар нигоҳ мекунад. Мо медонем ки агар ба ҳамин дастаҳои бразилӣ имкон дода шавад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунанд, онҳо мушкилӣ эҷод мекунанд. Баъзеашон ҳатто метавонанд ба финал бирасанд. Бозӣ аҷиб буд ва боз як нишондиҳандаи қавии дигар аз дастаи Бразилия. Акнун ту ба ман мегӯӣ ки Тиаго Силва 40 сола аст? ин намоён намешавад. Ӯ мисли ҷавон бозӣ мекунад. Шояд ҳатто сину соли худро камтар нишон дода бошад. Аммо Тиаго Силва бозингари сатҳи ҷаҳонӣ аст. Вақте мо дар бораи беҳтарин муҳофизони таърих гап мезанем, номи Тиаго Силваро бояд ба он рӯйхат ворид кунем. Ӯ хеле ором ва босабр бозӣ мекунад. роҳбари ҳақиқист. Ӯ мисли як мошин аст. Ман ростӣ аз ӯ бисёр таассурот гирифтам. Дар ҳамин сини сол 40 чунин бозӣ мекунад. ғайр аз ин, ман фаҳмидам ки дарвозабони Флуменсе 44 сола аст. Яъне ду марди калонсол, яке 40, дигаре 44 Интеро аз мусобиқа бароварданд ва ин қасдан буд, на тасодуф. бозии олӣ буд аз тарафи Тиаго Силва. ман аз бозии дифоии ӯ пурра ҳаловат бурдам. агар ту як муҳофиз ҳастӣ, ҳатман бояд бозии Тиаго Силваро бинӣ. агар ту бозингари ҷавон ҳастӣ ва мехоҳӣ дифоъро дуруст омӯзӣ, видеоҳои ӯро бин, чӣ дар ПСЖ, чӣ дар Челси ва чӣ дар Флуменсе. бубин таҷриба чӣ тавр кӯмак мекунад. ӯ медонад ки дигар суръати баланд надорад. барои ҳамин ӯ ҳамеша дар ҷои дуруст истода роҳ мебандад. ӯ ба пушти бозингар давида намеравад. ту худат ба сӯи ӯ меравӣ. ин аст таҷриба. Тиаго Силва ҳамин гуна бозингар аст. пеш аз он ки дар бораи бозӣ гап занем ва айбро ба сари Пеп Гвардиола партоем ё баҳона биҷоем, аввал як чизро бояд гӯем. Ал-Ҳилол сазовори пирӯзӣ буд. онҳо бисёр хуб бозӣ карданд. дар нимаи аввали бозӣ Манчестер Сити имконияти хуб дошт ки бозиро барвақттар ҳал кунад, вале худ ин фурсатро аз даст дод. хеле муҳим аст ки кори Ясин Бунуро қадр кунем. ӯ чанд бор дар нимаи аввал сейфҳои беҳтарин кард. аммо Сити имконият дошт. метавонистанд бозиро дар ҳамон нимаи аввал ба охир расонанд, вале нашуд. дар нимаи дуюм бошад, Ал-Ҳилол мисли як дастаи нав ба майдон баромад. чунин ҳис мешуд ки онҳо фаҳмиданд хеле зиёд эҳтироми Ситиро нигоҳ медоштанд. Инзаги ба бозингаронаш нақшаи равшан дод, муҳофизат ва контратака. ҳар маротиба ки Ал-Ҳилол ба ҳамла мебаромад, хавфнок менамуд. ҳар як ҳамлаи онҳо мисли гол буд. аз ин рӯ он мусовие ки онҳо бо Реал карданд тасодуфӣ набуд. онҳо на фақат маблағ сарф мекунанд, онҳо пулро дуруст сарф мекунанд. фарқияти байни харҷ кардан ва дуруст харҷ кардан дар ҳамин аст. ба ҳайати онҳо нигоҳ кунед. Кулибалӣ чӣ қадар хуб дар дифоъ бозӣ кард. Милинкович Савич дар маркази майдон хеле хуб кор кард. Невиш, Малком то иваз шуданашам хуб буд. Леонардо ва дигар бозингарони даъватшуда. ин ҳама нишон медиҳад ки дар даста нақша ва тартиб ҳаст. ба Ренан Лоди нигоҳ кунед. даста хуб сохта шудааст. ҳама дар ҷояш аст. ин як дастаи дурусти ҷамъшуда аст. аз ҳамин сабаб бародарон, Ал-Ҳилол сазовори ин ғалаба аст ва набояд ҳеҷ кас ба ин ғалаба арзиш надиҳад ва танҳо бигӯяд ки Сити бад бозӣ кард. албатта дар нимаи дуюм Сити бад бозӣ кард. онҳо натавонистанд муҳофизати Ал-Ҳилолро рахна кунанд. ягон шанси воқеии гол задан надоштанд. аз ҳамин сабаб офарин ба кӣ? албатта ки ба Ал-Ҳилол. ҳоло ки мо онҳоро таъриф кардем, вақти он расидааст ки дар бораи Манчестер Сити ва Пеп Гвардиола гап занем. ман шахсан мухлиси кори Пеп ҳастам, вале росташро бояд гуфт. ҳоло Пеп Гвардиола он Пепе нест ки пештар мешинохтем. ӯ чизеро аз даст додааст. ба назарам ӯ бояд худро дубора ёбад. вақти ҳаятро дидам, тарсро эҳсос кардам. Пеп худро гум карда буд. ӯ намедонист чӣ кор кунад. бар зидди Ювентус як ҳаяти хуб гузошт ва ба осонӣ бурд. ҳамаи чиз хуб буд. пас чаро бар зидди Ал-Ҳилол ҳаятро тағйир дод? барои чӣ? Гвардиолае ки ман мешиносам ҳаяти бурднокро тағйир намедиҳад. агар ҳамаи чиз дуруст меравад, чаро иваз кардан? ҳаяти бозии Ювентус хуб кор кард. Мармуш бозӣ кард. ҳамлаҳо хуб мешуданд. ҳама фаъол буданд, вале бар зидди Ал-Ҳилол ҳамаи чизро иваз кард. Родри дар бозӣ набуд. Гюндаган аз аввал бозӣ кард. ин аслан мантиқӣ набуд. чизи дигар ин ки дар худи Сити дигар хоҳиши пирӯз шидан дида намешавад. онҳо мисли пештара гуруснаи ғалаба нестанд. ҳангоми бозиҳои қаблӣ мо баъзе чизҳои хуб дидем, лекин ба таври умум рӯҳияи бурд аз байн рафтааст. онҳо ҳоло дифоъ
карда наметавонанд. Вақте ба онҳо фишор меоранд, дасташон кӯтоҳ аст. барои ҳамин Пеп бояд худаш фикр кунад, дар куҷо иштибоҳ кард, чӣ нодуруст рафт. ӯ ҳанӯзам як мураббии олӣ аст, лекин ҳоло на, ҳоло кори ӯ мисли пештара нест. дар вақте ки даста бад бозӣ мекунад, аввалин касе ки бояд ҷавоб гӯяд албатта ки ин мураббӣ аст, зеро ӯ худ ин бозингаронро овардааст. Рендес, Шерки, Айтан Нурӣ, ӯ онҳоро худаш интихоб кард, лекин мо ҳамон он Пепи собиқ қадамро намебинем. бохт аз Ал-Ҳилол як шармандагӣ аст барои дастаи мисли Сити ва шахсан барои Пеп, вале бозӣ гузашта аст. Сити бояд ба пеш ҳаракат кунад, вале Пеп бояд нишинад ва ба худ бипурсад чӣ хатогӣ кард ва аз куҷо бояд аз нав оғоз кунад. ба ҳамин тамом боридаам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайбордорон, то боздид.